Ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. Нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор аст мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Самандар Искандарзода ва Наргиз Шарифзода. امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با پرزیدنت ایالات متحده آمریکا دونالد جان ترامپ برقی تسلیت ارسال نمودند که در آن آمده است. جناب یولی خبر فاجعه‌باری به هلاکت رسیدند و جراحت برداشتن ده‌ها شهروندان بر اثر سلسله عمل‌های خشونت‌آمیز در ایالات متحده آمریکا باعث اندوه بی‌پایانی این جانب گردید. در ارتباط با این ظهورات منفور زورآوری همدردی و تسلیت عمیق خویش را به شما و نزدیکان و پیوندان فوتیدگان اظهار نموده خواهان شفای کامل همه آسیب دیدگان هستم. یادآور می‌شویم که در نتیجه حادثه‌های تیرپارونی در شتات‌های تگزاس و اوهایو شتات‌های متحده آمریکا 29 نفر به هلاکت رسیده، 10 کس دیگر جراحت برداشتند. ادامه اخبار برای نائل شدن به نشاندهنده‌های باز هم بهتری رشد اقتصادی و اجتماعی در مملکت لایحه و برنامه‌های زیادی دولتی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان با موفقیت تطبیق کرده می‌شوند. در نتیجه تامین پیشرفت ساحه‌های گوناگون اقتصادی به خصوص بخش‌های استحصالی امکان فراهم گردید که در یک سال اخیر زیاده از 150,000 جایهای کاری نو تأسیس داده شود. شرح محمد علی سفر. рушди бо суръати соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ бо татбиқи муваффақонаи стратегияву барномаҳои соҳавӣ фазои озоди сармоягузорӣ ва дастгирии бахши хусусӣ ба амал омада иқтисоди миллӣ ба таври назаррас ва шоиста пешрафт дорад. таъмини истиқлолияти энергетикӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардан ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ҳифзи амнияти озуқаворӣ инчунин вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат мебошанд, ки дар ин самт бо андешидани чораҳои саривақтӣ натиҷаҳои назаррас ба амал омадааст. рушди иқтисодии кишвар дар асоси таъмини рушди баъзе нишондиҳандаҳо аз ҷумла истеҳсолоти саноатӣ, истеҳсолоти кишоварзӣ ва рушди бахши хадамот дар кишвар ба он оварда расонид ва ходи ҳамин сол ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай низ аз рӯи шохиси рушди истеҳсолоти саноатӣ мавқеи аввалро ишғол мекунад ва ҳама ин албатта натиҷаи татбиқи барномаҳои алоҳида ва натиҷаи татбиқи сиёсати саноатикунонии иқтисодии кишвар ба ҳисоб меравад. маврид ба таъкид аст, ки бо амалӣ намудани тадбирҳои муассир рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ соли 2018 дар сатҳи 7.3% ҷамъбаст гардида, таворрун дар сатҳи 5.4% нигоҳ дошта шуд. дар рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама ин ҳам бошад таъсиси ҷойҳои нави корӣ, рушди соҳаи саноат. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз имкониятҳои рушди соҳаи саноатро доро мебошад ва дар натиҷаи самарон истифода бурдани захираҳои иқтисодӣ аз ҷумла сарватҳои зерзаминӣ метавонад ин соҳа яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва пешрафта қарор гирад. дар шароити феълӣ соҳаи саноат асоси рушди иқтисоди миллӣ маҳсуб меёбад, ки бо назардошти ин саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳадафи 4 миллӣ эълон карда шуд. ислоҳоти иқтисодии таи солҳои охир амалишуда ба беҳтар гардидани фазои соҳибкориву сармоягузорӣ ва ҷалби сармояи хориҷӣ аз ҷумла сармояи мустақим мусоидат кардааст. ҳоло дар кишвар татбиқи 70 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии 30 миллиард сомонӣ идома дорад. дар 10 соли охир ба иқтисодиёти Тоҷикистон дар ҳаҷми зиёда аз 33 миллиард сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ ворид гардидааст, ки қисми зиёди он ба рушди соҳаҳои энергетика, алоқа, сохтмон, истихроҷу коркарди канданиҳои фоиданок ва бунёди инфрасохтор равона шудааст. солимии ҷомеа бойгарии асосии давлат. имрӯз фурсати он расидааст, ки ҳар як нафар нисбат ба саломатии худ бетаваҷҷӯҳ набошад ва дар ҳама ҳолат аз истифодаи барзиёди гӯшт, бахусус гӯшти серавған худдорӣ намояд. зеро дар акси ҳол ғизои равғанин ва маҳсулоти гӯшти дорои чарбои зиёд боиси гирифтор шудан ба бемориҳои гуногун мегардад. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъст. истифодаи барзиёди маҳсулоти гӯштӣ имрӯзҳо ба мушкилоте мубаддал гаштааст, ки барои дарки моҳияти ин масъала ва истифодаи дурусти ғизо ҳарчи зудтар амалӣ сохтани тадбирҳои нишонрас зарур аст. ғизои солим ғизое мебошад, ки бо дар назардошти ҷинс, сину сол, фаъолияти корӣ талаботи ҷисмро ба моддаҳои ғизоӣ ва нерӯ таъмин менамояд. интихоби дурусти ғизои солим аз ҳар як нафар вобастагӣ дорад, зеро дар сурати истифодаи дурусти ғизо солимии оила нигоҳ дошта шуда сатҳи некуаҳволии мардум баланд бардошта мешавад.
миқдори истеъмоли чунин маҳсулотро мо бояд ки дар вояи ғизоямон кам кунем. аз он ҷумла маҳсулотҳои қаннодиро мо бояд ки дар ғизогиримон таҳти назорат гирем ва истеъмоли онҳоро маҳдуд кунем. дар баробари маҳдуд намудани истеъмоли чунин маҳсулотҳои хӯрокворӣ мо бояд ки бештар маҳсулотҳои ғалладонагӣ, маҳсулотҳои масалан лубиёгӣ, мош, нахуд, лубиё аҳамияти ҷиддӣ ба истеъмоли меваю сабзавот додан дар кор, кабутӣ додан дар кор, чунки ин маҳсулотҳои хӯрокворӣ яке аз манбаъҳои асосии витаминҳои гӯем ки синтезнашаванда, маъданҳое ки ва ё ивазнашавандаанд, уно манбаъҳои асосии онҳо мебошанд. дар баробари ин дар таркиби онҳо як қатор моддаҳои фаъоли биологӣ мавҷуд аст ки барои таъмин намудани равандҳо ё ин ки таассурҳои физиологии ҷисм ниҳоят заруранд. истифодаи барзиёди маҳсулоти гӯшти боиси ба бемориҳои гуногун аз ҷумла фарбеҳӣ, фишорбаландӣ, сактаи дил ва диабети қанд мубтало гаштани сокинон мегардад. агар мо дар вақти дастрас намудан ба ҳамин масъала эътибор натаҳему, маҳсулотҳои хӯрокворие ки дар таркибашон равғаннокиякашон зиёд аст, мо онҳоро зиёд истеъмол намоем, он гоҳ ин яке аз сабаби паҳншавии бемориҳои ғайрисироятӣ ба монанди бемории фарбеҳӣ, ба монанди фишорбаландии шараёнӣ, ба монанди сактаи дил, ба монанди диабети қанд ё ин ки намудҳои алоҳидаи саратони ғадуди сина, рӯда ва ғайраҳо мегардад. дар баробари он ки имрӯзҳо дар бозору марказҳои савдои мамлакат маҳсулоти гӯшти, меваю сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза фаровон аст, сокинонро низ мебояд ки дар самти интихоби ғизои солим аз тавсияи мутахассисони соҳа истифода баранд. як табақаи аҳолӣ дар вақти ғизогирияшон аз меъёр зиёд истеъмол намудани маҳсулотое ки дар таркибашон равғаннокияшон зиёд аст ё ин ки маҳсулотҳои қаннодӣ зиёд истеъмол мекунанд, ба монанди конфетаю, шоколаду, торту, масалан обҳои газноки ширину ё ин ки маҳсулотҳои хӯроквории тезтайёр, ғизоҳои тезтайёр ки ҳозир дар байни аҳолӣ паҳн шуда истодааст. лекин агар шахс ба ҳамин масъалаҳо таваҷҷӯҳ накунад, он гоҳ ин масъалаҳо метавонанд сабаби инкишофи бемориҳои ғайрисироятӣ гарданд. дар ҷаҳони муосир омили асосии бемории фарбеҳӣ, фишорбаландӣ, сактаи дил ва диабети қандро мутахассисон дар нодуруст интихоб гардидани ғизои солим медонанд ва ин масъала нигаронии масъулони кишварҳои ҷаҳонро ба миён овардааст. дар баробари дигар кишварҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ин масъала ҷой дошта, новобаста аз он ки аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор тадбирҳо андешида шуда истода бошад ҳам, аз сабаби интихоби нодурусти ғизо шумораи гирифторони ин бемориҳо зиёд гардида истодааст. 17% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон вазни зиёд доранд. 11.3%-ашон ба бемории фарбеҳӣ дучоранд. ин яке аз масъалаҳое мебошад ки шаҳодат медиҳад ки дар ғизогирии ин гуна шахсон ин табақаи аҳолӣ аз меъёр зиёд истеъмол намудани маҳсулотҳои хӯрокворӣ ҷой дорад. вобаста ба ин ҳар як шахсро мебояд дар самти солимии худ ва наздиконаш бетаваҷҷӯҳ набошад. тавре дар урфият мегӯянд, солимии ҳар як нафар дар дасти худи ӯст ва ҳамагон бояд имрӯз дар масъалаи истифодаи аз меъёр зиёди гӯшт, хусусан гӯшти равғандор ҷиддӣ андеша намоянду парҳезкориро пешаи худ созанд. Самандар Искандарзода, Хуршеди Азиз, Ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. роҳи автомобилгарди душанбе бӯстончаноқ дар таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт байни пойтахти мамлакат ва ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳамчун роҳи транзитӣ нақши асосӣ дорад. дар минтақаи соғди роҳи автомобилгарди душанбе бӯстончаноқ ҳаҷми бештари корҳои таъмиру муфаршкунӣ, таҳкими инфраструктураи роҳдорӣ ва ободии шафати роҳ иҷро карда мешавад. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. корҳои таъмиру навсозии роҳ дар мавзеи Хуррамдара ва деҳаи ба номи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Шаҳристон вусъат дорад. дар ин мавзе наздик 2.5 километр фарши роҳ пурра навсозӣ муфарши асосӣ карда мешавад. асфалтхобонӣ баъди анҷоми мумрезӣ ба болои таҳкурсӣ сурат мегирад ки аз тадбирҳои талаботии муфарши фарши роҳ ба ҳисоб меравад. дар маҷмӯъ дар қитъаи якуми шоҳроҳ дар ҳудуди ноҳияи Шаҳристон муфаршкунӣ дар 11 километр қисматҳои вайрону осебдидаи роҳ пешбинӣ шудааст.
бо сабабҳои боришоту гузаштани мошинҳои аз меъёр зиёди гаронвазн роҳ хусусан фаршироҳ дар якчанд мавзеъҳо осеб дида, филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар Тоҷикистон дар асоси санади нуқсонӣ бо мақсади таъмини ҳолати хуби техникӣ, таъмини бехатарӣ ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ҳамаи фаслҳои сол, дароз кардани муҳлати истифодаи шоҳро, ҳаҷми бештари корҳои таъмиру навсозии роҳро амалӣ менамояд. идораи намояндагии минтақаи суғди филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақсади дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани роҳи вобасташудаи Душанбе Чаноқ аз километри 165 то километри 368 тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад, то ки таъмири ҷорӣ ва асосии роҳ дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расида, бехатарии таъмини ҳаракат мунтазам таъмин карда шавад. корҳои таъмирӣ ҳамчунин дар қитъаҳои 2 ва 4 дар ҳудуди шаҳри Истарабшан ва ноҳияи Мастшоҳ низ ҷараён дорад. Барои таъмини сифати меъёрии таъмиру навсозӣ аз роҳу усулҳои пешрафта, буриши қисмати осебдидаи роҳ бо механизми махсуси соҳа, шустани қисмати таъмирталаб, бумрезӣ пеш аз асфалтхобонӣ ва хобондану ҳамворкунии асфалти гарм бо мошину механизми муосири соҳавӣ ва дар маҷмӯъ истифодаи 20 адад техника мусоидат менамояд. Заводи асфалт ва регу шағал дар километри 267 дар ҳудуди ноҳияи Спитамен ва ҳамаи қитъаҳои роҳ дар минтақаи суғд барои кашондани асфалт мусоид аст. дар ин корхона дар як соат 50 тонна асфалт ва 20 тонна регу шағали шуста истеҳсол мешавад. барои корҳои таъмиру мунфаршкунӣ дар мавсими имсола 22 000 тонна асфалти гарми истеҳсоли худӣ истифода мегардад. бо дастгирии роҳбарияти филиали ширкат дар ҳудуди ин корхона бинои маъмурӣ ва ёрирасон бо тамоми шароити корӣ бунёд гардид, ки дорои ҳуҷраҳои хизматӣ, хонаҳои либосивазкунӣ, истироҳатӣ, ҳаммом, ҳуҷраҳои санитарӣ, гигиенӣ мебошанд. дар баъзе техникии истеҳсолӣ корҳои таъмиру навсозӣ ва ободонӣ анҷом дода, мошинсаро коргоҳи таъмири чарху шустушӯи нақлиёт, маҷлисгоҳ, ҳаммом ва майдончаи варзишӣ бунёд карда шуданд. бо дастгирӣ ва лоиҳаи ягонаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар мавзеъҳои алоҳида нуқтаҳои санитарӣ гигиенӣ сохта барои аз нигоҳи меъморӣ, қоидаҳои роҳдорӣ мутобиқ намудани иншооти шафати роҳ, ободонӣ ва сабзу хуррамгардонӣ, ҷойгиркунии харитаҳои сиёсӣ, мақомоти дахлдори ҳар як шаҳру ноҳияе ки шоҳроҳ аз ҳудуди онҳо мегузарад, чораҳо меандешанд. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ то имрӯз 32 иншоот ба истифода дода шудааст. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар 8 иншооти дигар дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дошта, рӯзҳои наздик ба истифода дода мешаванд. гузориши Саҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршиди Нодирхон. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хаттон бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои бунёдкориву созандагӣ бо вусъат идома дорад. бо ибтикори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар баробари бунёди иншооти таъйиноташон гуногун дар ҷамъияти Шӯробод мувофиқи талаботи меъморию шаҳрсозӣ, бинову иншооти мавҷудаи маъмурию хизматрасонӣ низ пурра аз навсозӣ карда мешавад. ба иттилои масъулини соҳа барои фароҳам вардани инфрасохтори лозима ва ободу зебо гардонидани симои маркази ноҳия дар ду маҳаллаи ҷамъияти Шӯробод чунин корҳои навсозӣ ба нақша гирифта шуда, бояд биноҳои хуштару замонавӣ бунёд карда шавад. бо ин мақсад имрӯзҳо дар ду шафати роҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ доштаи ҳудуди ноҳия сохтмони биноҳои баландошонаи маъмурию хизматрасонӣ ҷараён дорад, ки бештари он аз ҷониби соҳибкорону сохтмончони маҳаллӣ бунёд мегардад. дар ин маркази хизматрасонӣ ки аз се шона иборат аст, 38 нафар соҳиби ҷои кор мегардад. ошёнаи якум ошхона ва зали калоне мебошад, ки барои 24 нафар метавонанд конфронзал. ошонаи дуюм ва сеюм бошад барои меҳмононе ки аз хориҷ ва дигар вилоятҳо меоянд, барои онҳо меҳмонхонаи замонавӣ сохта ва истифода дода мешавад. соҳибкор Ашур Алимов иқдом гирифтааст, ки бо харҷи 150 000 сомонӣ толори варзишӣ сохта ба истифода диҳад. дар маҷмӯъ аз сохтмони беш аз 200 иншооти ба нақша гирифта шуда дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин қариб бештари он аз тарафи соҳибкорон бунёд мегардад. дар ноҳия бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷониби фармоишгар дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ низ сохтмони варзишгоҳи марказӣ барои 5000 ҷойи нишаст ва якчанд бинои нави маъмурӣ идома дорад. мо кӯшиш мекунем ки дар муддати як сол сохтмони бинои ҳизбиро бо шароитҳои муҷаҳҳази замонавӣ сохта ба истифода дода бошем. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин то охири соли 2019 бояд 30 иншооти нав ба истифода дода шавад, ки аллакай дар якчанд адади он корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дошта, дар арафаи таҷлили ҷашни 28-умин солгарди рӯзи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ 8 адади он мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад.
дар ноҳияи хуросони вилояти хатлон айни замон бунёди зиёда аз 172 иншооти гуногун ба нақша гирифта шудааст ки ба гуфтаи масъулин вобаста ба талабот ва саҳми соҳибкорон ин шумора зиёд хоҳад гардид. дар ноҳия бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва симхонаҳои иловагӣ аз ҷониби соҳибкорону шахсони хайрхоҳ дар як қатор деҳаҳои дурдаст идома дорад. гузориши Худойдоди Раҷа ва Искандари Саид. дар доираи нақша чорабиниҳо ба таҷлили ҷашни 30-умии солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Хуросон бунёди бинои шуъбаи маориф, 2 адад муассисаи нави таълимӣ ва беш аз 38 адад симхонаҳои иловагӣ ба нақша гирифта шуда, сохтмони он аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ, соҳибкорон ва маблағҳои мутамарказ дар назар дошта шудааст. тибқи иттилои масъулин ки ҳамасола афзоиши аҳолӣ ба назар гирифта мешавад, бо ин мақсад то таҷлили ҷашни 30-умии солгарди истиқлолияти давлатӣ аз шумори симхонаҳои иловагӣ ба нақша гирифта шуда, дар аксарияти он корҳои сохтмонӣ бо суръат идома дошта. то ба имрӯз 11 адади он мавриди истифодаи хонандагон қарор дода шудааст. инчунин дар ин тадбирҳои бунёдкорӣ дар ноҳия бо саҳмгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон корҳои сохтмонӣ дар муассисаи нави таълимии рақами 7 оғоз мегардад ки барои таълиму тарбияи наздикии 500 нафар хонанда пешбинӣ гардидааст. бо дастгирии шахсони саховатпеша дар назди муассисаи таълимии рақами 19 1 симхона, 32 1 симхона, 47 2 симхона و یک کتابخانه 42 49 2 سیمخانه و 55 3 سیمخانه 52 2 سیمخانه ساخته به استفاده داده شدند. و اینچنین 19 سیمخانه ایلاوگی دیگر چیزی که در بالا ذکر کردیم تا دوره استقلالت جمهوری تاجیکستان در همین سال آغاز سالخوانی ساخته به استفاده داده نشد. имрӯзҳо аҳли маорифчони ноҳия талош бар он менамоянд ки ҳарчи зудтар бинои муассисаҳои таълимиро таъмир намуда соли хониши дар пешистодаро сарбаландона пешвоз гиранд. бо назардошти воридоти маблағҳо мо то имрӯз ба муассисаҳои таълимӣ 149,6 маблағ барои таъмир маблағгузорӣ кардагим. тавре аз раёсати молияи ноҳия иттилоъ доданд то нимаи моҳи август маблағи пешбинигарида ба муассисаҳои таълимӣ пурра пардохт карда мешавад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, ахбор. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Кушониён иқдоми якҷоя ҳал мекунем доир гардид. дар заминаи ин иқдом тадбирҳои ободонӣ аз қабили кашидани хати оби нӯшокӣ, таъмири муассисаҳои таълимӣ ва роҳҳои маҳаллӣ анҷом дода мешаванд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз ноҳияи Кушониён. раванди иқдомҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи Кушониён вусъати тоза пайдо мекунад. дар маркази ноҳия шаҳраки Исмоили Сомонӣ барқарор кардани роҳравҳои ду ҷониби кӯчаи асосӣ, рангу бори биноҳо, бунёди гулгаштҳои хурд мавриди ҳадафҳои созандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қарор гирифт. дар ҳамин замина кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва аксияи ҳизбии якҷоя ҳал мекунем тасмим гирифтанд ки бо ҷалби ҷамъиятҳои деҳот ва бевосита сокинони маҳаллу аъзоёни ташкилоти ибтидоии ҳизбӣ дар ободонии сатҳи маҳал, тозаву озода нигоҳ доштани ҳудуди деҳаҳо, кашидани хати оби нӯшокӣ, сангфарш кардани роҳҳои харобу валангор ва таъмири муассисаҳои таълимӣ ҳиссаи арзанда гузоранд. дар ҷамъияти деҳоти Навбаҳор ва Сарвати Истиқлоли ноҳияи Кушониён ҳашарҳои якҷояи ободонӣ ва сангфарш кардани роҳҳои сатҳи маҳал анҷом дода шуд. дар як қатор муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии соҳибкорон, шахсони саховатманд маводҳои сохтмонӣ барои таъмиру тармими муассисаҳои таълимӣ кӯмак расонда шуд. ҳамзамон дар доираи аксияи мазкур як қатор хонандагони имконияташон маҳдуд аз ҷониби соҳибкорон, аъзоёни ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо либосҳои мактабӣ ва дигар кӯмакҳои моддию молӣ сарфароз гардонданд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Кушониён ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия дар як деҳаи дурдасти ҷамъияти деҳоти Навбаҳор қубурҳои оби нӯшокӣ аз масофаи 5 километр насб карда шуд. акнун мушкилоти беш аз 20 солаи сокинони рӯсто роҳи ҳалли хешро пайдо карда мардум бо оби сифатнок таъмин гардид. ҳамчунин аъзоёни фаъоли кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён тасмим гирифтанд ки дар таъмиру тармими муассисаҳои таълимӣ низ ҳиссаи сазовор гузоранд
болопӯши бинои мактаби рақами 16 дар доираи ҳамин гуна тадбирҳои ободонӣ иваз карда хоҳад шуд. Ба ҳамин тартиб намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Кушонён бо саҳми сокинони маҳал роҳҳои харобу валангори деҳаи Янгиёли ҷамоати деҳоти Сарвати Истиқлолро таъмиру сангфарш карданд. Бо дастгирии онҳо ва коргоҳи дузандагии Наҷиба ба 20 нафар фарзандони ятими ноҳия сару либоси мактабӣ таъмин карда шуд. Аз ин иқдоми хайр шогирдони воқеан ҳам ниёзманд изҳори хушҳолӣ мекарданд. боз намояндагони ҳизб изҳор доштанд ки барои онҳо васоили таълимӣ низ дастрас хоҳанд кард. Ба як нафар маъюби гурӯҳи дуюм ки солҳо боз аз бемории фалаҷ ранҷ мекашад кӯмаки хайриявӣ расониданд. вобаста ба оне ки иқлими ноҳияи ёвони вилояти Хатлон ба парвариши намудҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ мувофиқ аст, хоҷагидорон дар баробари вусъат додани майдони кишти пахта ҳамчунин полезӣ ва сабзавотро низ парвариш менамоянд. Имсол кишоварзони ноҳия дар майдони наздик ба 11 000 гектар чигит киш намуда кишти такрориро низ вусъат медиҳанд. гузориш аз ноҳияи ёвон. чун аксари ноҳияҳои кишвар иқлими ноҳияи ёвони вилояти Хатлон ба парвариши намудҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ мувофиқ аст. имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 10,956 гектар пахта киш намуда дар натиҷаи ба роҳ мондани қоидаҳои хуби агротехникӣ ва меҳнати самарабахши аҳли заҳмат имрӯз нашъунамои ниҳолони ин зироати техникӣ дар авҷи нашъунамо қарор доранд. иқлими гарми ноҳияи ёвон имкон додааст ки кишоварзон аз як қитъа замин дар як сол то 3 маротиба ҳосил гиранд. идораи давлати бедои замин ва обёрии ноҳияи ёвон имсол барои обёрии намудани беш аз 22 000 гектар заминҳои корами обии ноҳия ва 16 000 гектар заминҳои корами обии ноҳияҳои Хӯросон ва Абдураҳмони Ҷомӣ бо 10 ассотсиатсияи истифодабарoni об шарҳнома баста то имрӯз ба маблағи беш аз 2 миллион сомонӣ об таъмин кардааст. то имрӯз ба об истифодабарон ба миқдори дар ҳаҷми беш аз 115 миллион мукаббметр об расонда шудааст ки ин тибқи нақша ба обистифода бо пуррагӣ мерасад. имрӯзҳо дар 6 ҷамоати деҳоти ноҳия аз ҷумла Даҳана, Норин, Ҳасан Ҳусейн, Ҳаёти Нав, Гулсара Юсупова ва Чоргул нашъунамои пахта хуб буда хоҷагидорон нақша доранд то ҳосили баланд ба даст оранд. бо 18 гектар замине ки дар ҳамин литсеи мо ҳастад дар ин вақт мо ҳамчун ғизои доругӣ дода истодаем ва ҳамчунин об дода истодаем. хай нашъунамои пахткӣ бошад дар ҳозира вақт бисёр нағз мебошад. дар баробари кишти пахта дар ноҳия ҳамчунин дар майдони 1324 гектар полезӣ ва 6624 гектар ғалладона кишт шудааст. айни ҳол ҷамъоварии ғалла ба анҷом расида дар заминҳои холимонда кишти такрорӣ вусъат дорад. дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва талоши хоҷагидорони ноҳия инчунин татбиқи самараноки барномаҳои соҳавӣ имкон фароҳам овард ки замин самаранок истифода карда шавад ва амнияти озуқаворӣ дар мамлакат таъмин гардад. сокинони ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ ки асосан ба кишоварзию чорводорӣ машғуланд, соли равон 1447 нафар саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ дар майдони 2328 гектар дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ кишти картошка гузаронидаанд. гузориши Фарҳоди Раҳмат. имрӯзҳо хоҷагидорони ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ ба хотири ба даст овардани ҳосили дилхоҳ ва дар ин замина таъмини бештари аҳолии мамлакат бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ки мақсади асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, пайваста заҳмат мекашанд. соли равон навои нави картошкаи Покистон бикроз намудем. агар шиқе ки тухми нав ворид шад, ҳам ҳосилнокӣ нағз мешавад. то ҳамин нурҳои минералӣ дар ин заминҳо метавонанд вақташ ҳосил ба даст оварда наметавонанд. тибқи иттилоъ дар ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ 3424 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст ва соли ҷорӣ кишоварзони ноҳия дар майдони 2328 гектар картошка кишт намуданд ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ нисбати соли гузашта 18 гектар зиёд мебошад. агар дар соли 1997 умуман дар ҳамин деҳа дар майдони 27 гектар картошка рӯёнида мешуд. аввал бошад зиёда аз 60 гектар картошка дар ин хоҷагӣ нашъунамо ёфта истодааст. бо коркарди агротехникии картошка нашъунамои картошка хуб
به چشم میرسد. با باوری کامل گفته میتوانم که زیاده از 300 تا 400 سانتی در این میدان ها حاصل رویانده می شود. خواجگیداران برای به دست آوردن حاصلی بلند از تخمی های خوش صفت استفاده نمودند و اساس فراوان حاصلی را در سری وقت شدگار نمودن زمین، استفاده تخمی های نوهای مطابق به اقلیم وابسته به معیار پاشیدن نوری های مینرالی و تامین آب ارزیابی می نمایند. عموما موافقی نقشه چاره‌بینی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که ما باید در سالهای آینده 2000 گکتار زمین نو از خود کرده شود. ما در همکاری با وزارت اداره ها و شریکان رشد سال روان در خواجگی دهقانی تگاب که برای از خود کردن 80 گکتار زمین کارهای ساختمانش آغاز گردیدند و تا 1 سپتامبر برای کشتی تیرمایی زمین ساختمان با آخر رسیده شده. زمین به گردش کشاورزی وارد کرده می شود. خلاصه خواجگیداران ناحیه کوهستان مسجو با استفاده از شرایط موافق و از روی توسعه متخصصان ساحه عمل نمودن و رعایت کردن قاعده های اگرتکنیکی توانستند نشوننمای مکمل زراعت کشاورزی کارتوشکا را تامین نموده در بلند گردیدن حاصلناکی زمینه مساعد گذارند. соли равон масоати кишти картошка дар ноҳияи лахш 3600 гектарро ташкил медиҳад ки нисбат ба соли гузашта 600 гектар зиёд мебошад. таъмиру барқарорсозии каналҳои пиёзӣ ва ғуламат дар муҳлати пешбинишуда анҷом ёфта имрӯзто деҳқонон ба обмонии картошказор машғул мебошанд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи лахш. ноҳияи лахш чун макони картошкапарварӣ ба шумор рафта солҳо боз хоҷагиҳои кишоварзӣ бо кӯмаки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати кишоварзӣ ва олимони соҳа дар ҷодаи афзоиши майдони кишту истеҳсоли нони дуюм ба пешравиҳои азиме ноил гардида истоданд. имсол дар соли 2019 дар майдони 3146 гектар картошка кишт карда шуда нисбати соли гузашта 600 гектар зиёдатӣ мебошад. истифодаи оқилонаи замин, тухмиҳои хусифат, ба ҷо овардани қоидаҳои агротехникӣ, парвариши навҳои нави тухмӣ дар шароити мавзеъҳои баландкӯҳро деҳқонон боиси афзоиши майдони кишт ва афзоиши истеҳсоли картошкаи хусифат манидод мекунанд. мо баҳри иҷрои барномаи озуқаварӣ ва таъмин кардани талаботи мардум дар бозорҳо аз маҳсулоти картошка ҳар сол кишти картошкаро ба як миқдоре зиёд карда истодаем ки талаботи мардум қонеъ гардонда шавад. даштҳои ҷиргатол, лаш, қизилсу, муксу, сартоло ва бӯстон аз ҷумлаи мавзеъҳои кишбоби картошка ба шумор рафта ҳосилнокии қитъаҳои алоҳида аз 280 то 450 центнериро ташкил намуда ҳамасола тариқи ҳашар каналҳои пиёзӣ, ғулама, сартоло ва мук таъмиру барқарор карда мешаванд то дар мавсими обёрии зироатҳо ягон мушкилӣ эҷод нашавад. хоҷагии давлатии сурхоби агентии амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи лахш марҳила ба марҳила майдони киштро зиёд карда истодааст то бадин васила таъмини қисмҳои низомӣ ва дигар сохторҳои қудратӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. кишти картошка дар майдони 270 гектар гузаронда шуд нисбати соли гузашта қариб 100 гектар зиёд мебошад. аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи лахш баҳри он ҷидду ҷаҳд доранд ки соли ҷорӣ аз майдони 3600 гектар картошказор ҳосили фаровони маҳсулот истеҳсол намуда дар таъмини бозорҳои кишварамон бо картошкаи хусифати истеҳсоли худӣ саҳми арзанда гузоранд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи лахш. мавзӯи дигар дар ноҳияи мастчоҳ фестивали озмуни оши палов баргузор гардид ки дар он ошпазон бо истифода аз маҳсулоти ватанӣ ин намуди таоми миллиро омода намуданд. аз натиҷаи озмун Сарвинози Суҳроб гузориш омода намудааст. дар қасри фарҳанги шаҳраки бӯстони ноҳияи Масчоҳ фестивал озмуни ноҳиявии оши палов баргузор гардид. дар чорабинии мазкур ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот иштирок намуда ҳар як ҷамоат ба миқдори 5 килограмм биринҷ ош омода намуданд. озмун дар 3 бахш беҳтарин оши палов, дастони моҳир, ошхӯри беҳтарин ба роҳ монда шуд. омода намудани оши палов агар барои ошпазон маҳорат бошад, барои онҳое ки ҷараёни пухтани онро назорат мекунанд ҳаловати ҳақиқист. ошпазон кори худро субҳи
субҳи барвақт оғоз намуда ҳар як нафар бо тарзу усули худ ошро пухта ба ҳайати комиссия пешниҳод намуданд. имрӯз дар тоҷикистон беш аз 60 номгӯи палов пухта мешавад. таркиби ош аз маҳсулотҳои гуногун иборат мебошад, вале он асосан аз биринҷ, гӯшт, сабзӣ, пиёз ва ғайра омода мегардад. яке аз шартҳои озмун ғайр аз маҳсулотҳои асосӣ барои омода намудани палов инчунин барои хуштам гардонидани он маҳсулотҳои иловагӣ нахӯд, равғани зағир, қаламфури булғорӣ, лимон, равғани гӯсфанд ва ғайра истифода бурда мешавад. пас аз натиҷагирӣ дар озмун ҷои якум ба ҷамоати деҳоти обурдон ба хотири истифодаи 10 номгӯи иловагии маҳсулотҳо сазовор дониста шуд. ҷои дуюм ба ҷамоати шаҳраки бӯстон ва ҷои сеюм ба ҷамоати шаҳраки сухдиён барои истифодаи 7 номгӯи иловагии маҳсулотҳо дода шуд. идомаи ахбор. дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ дар кӯлодарё ва обанборҳо аз аввали сол то ба имрӯз дар ҷумҳурӣ 93 нафар ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд, ки аз ин нишондиҳанда 37 ҳолати ғарқшавӣ дар вилояти Суғд ба қайд гирифта шудааст. ҳолатҳои наҷотдиҳӣ аз ғарқшавӣ 43 ададро ташкил медиҳад. сабабҳои ғарқшавии шаҳрвандон дар гузориши Зульфия Раҳимзода. мавсими обозӣ дар ҷумҳурӣ расман 1 июн оғоз гардид. бо назардошти гармии аз ҳад зиёди ҳаво талаботи шаҳрвандон ба обозӣ низ зиёд мегардад. агарчанде обозӣ кардан дар фасли тобистон амали маъмулист, вале дар баъзе мавридҳо боиси ташвишу изтироб низ мебошад, зеро хатари ғарқшавии одамон ба хусус кӯдакону наврасон ба миён меояд. шумораи ғарқшавӣ ва марги шаҳрвандон дар 7 моҳи соли равон ба 93 адад расидааст. аз ин нишондиҳандаи калон 37 ҳолати ғарқшавӣ ба вилояти Суғд, 22 ҳолат ба вилояти Хатлон, 22 ҳолат ноҳияҳои тобеи марказ, 8 ҳолат вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва 7 ҳолат ба шаҳри Душанбе рост меояд. аз аввали сол то ба имрӯз дар обанборҳои ҷумҳурии Тоҷикистон 93 шаҳрвандони мо мутаассифона ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд ва бояд қайд намуд, ки аз ҷониби наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар 7 моҳи соли ҷорӣ 43 нафар шаҳрвандон наҷот дода шуданд. аз аввали оғози мавсими обозӣ, яъне аз 1 июн то ба имрӯз дар обанборҳои ҷумҳурии Тоҷикистон 74 нафар шаҳрвандони мо ғарқ шуданд ва аз ҷониби наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, ки аз 31 май то ба имрӯз навбатдории шабонарӯзии худро дар назди обанборҳое, ки дар он ҷо бештар шаҳрвандон ба шиноварӣ машғул мешаванд, мебаранд, 36 нафар шаҳрвандонро аз ҳолати ғарқшавӣ наҷот доданд. мушоҳидаҳо нишон доданд, ки ҳангоми обозӣ кардан қоидаҳои бехатарӣ риоя карда намешавад ва аксаран дар кӯлу дарёҳои пуртуғён ва обанборҳое, ки он ҷо обозӣ кардан мамнӯъ аст, шиноварӣ менамоянд. сабабҳои асосии ғарқшавии шаҳрвандон, ки имрӯз шумораш мутаассифона зиёд шуда истааст, ин ҳам бошад дахалона вайрон кардани қоидаҳои бехатарӣ дар назди обанбор ва дар дохили онҳо мебошад. имрӯзҳо бо гарм шудани ҳаво майл ва хоҳиши кӯдакону наврасон ба обозӣ зиёд мегардад. тибқи маълумоти агентии обу ҳавошиносӣ дар моҳи август ҳаво ҳамин хел гарму хушк боқӣ мемонад. эҳтиёҷоти шаҳрвандон барои обозӣ кардан зиёд мегардад, ки ин ҳам бошад боиси рух додани ҳодисаҳои нохуш ҳангоми вайрон кардани қоидаҳои бехатарӣ дар назди обанбор мебошад. бинобар ин кумитаи ҳолатҳои фавқулодда бори дигар ба аҳолӣ муроҷиат карда хоҳиш мекунад, ки ҳангоми истироҳат намудан ҳатман тамоми он қоидаҳое ки ҳаст онро риоя кунанд ва дар ҷойҳое ки мамнӯъ аст обозӣ кардан дар он ҷо обозӣ накунанд. мутахассисон ба он назаранд, ки обозӣ танҳо пас аз 1 ё 2 соати хӯрокхӯрӣ дар ҳавзу кӯлҳои муайяншуда ва толорҳои шиноварии маҷмаъаҳои варзишӣ анҷом дода шавад. шахси шиновар набояд аз соҳил дур шино кунад, зеро аз мавзеи бехатар дур шудан мумкин нест. дар мавзеи ботлоғзор ва лоиқадор обозӣ кардан манъ аст. бо мақсади омӯзиши дараҷаи омодагии сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо дар ҳолати рух додани ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Кушониён машқҳои амалии мудофиаи гражданӣ баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. дар асоси нишондиҳандаҳои ташкилии методии нақша чорабиниҳои асосии ноҳияи Кушониён оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътино, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда барои соли 2019 бо мақсади санҷиши сатҳи омодагии мақомоти идоракунӣ, дониш ва сатҳи касбии ҳайати роҳбарикунанда, нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ такмили малакаи мустақилона амал намудан дар ҳама гуна вазъият аз ҷониби шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён ба
масъулину кормандони шӯъбаи маорифи ноҳия машқи махсуси тактикии мудофиаи гражданӣ гузаронида шуд. масъулин мақсад аз гузаронидани чорабинии омодагии мазкурро ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла заминларза ва ба вуқӯъ омадани сӯхтор аз ҷои хавфнок ба ҷои бехавф кӯчонидани сокинон ва таъминоти онҳо бо эҳтиёҷоти зарурӣ маънидод карданд. тибқи сценарияи баргузории ин машқи мудофиаи гражданӣ баъди садо додани бонги хатар кормандон аз дохили бино ба ҷойҳои муайяншудаи бехавф эвакуатсия шуда ба нафарони осебдида аз ҷониби кормандони ёрии таъҷилии беморхонаи марказӣ кӯмаки аввалияи тиббӣ расонида шуд ва мутахассисони хадамоти оташнишонии қисми мустаҳқими 48 дар ноҳияи кӯшониён ҳолати ба вуқӯъ омадаи сӯхторро бартараф намуданд. сӯхтор ба амал омад, аз тарафи звенаҳои наҷотдиҳии шӯъбаи маориф корои худшона шурӯъ карданд то омадани хадамоти ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, хадамоти оташфишонӣ, хадамоти тиббӣ омада ёрии аввалии худшона аз тарафи дастаи махсуси зудамали наҷотдиҳии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Хатлон омада корҳои худшона ҷароҳатҳои гуногун бардоштаро аз дуюм ошёна ба поёна фароварда шуда ба хадамоти тиббӣ супорида шуд. ҳамчунин дар ин ҳангом аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кӯшониён 2 нафар дар дохили бинои шӯъбаи маорифи ноҳия ки барои халалдор намудани тартиботи ҷамъиятӣ гумонбар дониста мешуданд безарар гардонида шуданд. ҳамин гуна машқҳо пайваста дар тибқи нақшачорабиниҳои шӯъбаи маориф ва ҳолатҳои фавқулодаи ноҳияи кӯшониён дар мавзӯи сӯхтор, заминларза, офатҳои табиӣ ва техногенӣ пайваста гузаронида мешавад. таварали соҳибназаров, Парвиз Сафаров, Искандар Давлатов аз ноҳияи кӯшониён барои барномаи ахбор. ҳифзи ҳайвоноти нодир ки шуморашон дар табиат сол ба сол кам мешавад, аз вазифаҳои аввалиндараҷаи инсоният ба ҳисоб меравад. яке аз чунин ҳайвоноти нодир ки дар кӯҳистони Тоҷикистон вомехӯрад бабри барфӣ аст. 70% маҳсулоти паҳншавии бабри барфӣ дар ҳудуди Бадахшон ҷойгир шудааст. гузориши хабарнигорони мо. бори чорум аст ки дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон фестивали табиати ваҳшӣ гузаронида мешавад. ин дафъа макони баргузории он деҳаи Аличури ноҳияи Мурғоб қарор дода шуд. мавзеи Аличур яке аз маконҳои сукунати ҳайвоноти нодири ваҳшӣ мебошад ки яке аз онҳо бабри барфӣ ё тавре ки инро ном мебаранд озодапаланг мебошад. аз рӯи гуфти роҳбари ташкилоти ҷамъиятии кӯҳҳои Помир Қурбониддин Аламшоев, макони баргузории фестивали озодапаланг Тоҷикистон 2019 тасодуфӣ набуда, мақсади ниҳоӣ баланд бардоштани савияи дониши экологии бошандагони мавзеъҳои дурдасте мебошад ки нисбати дигар одамон ба табиати ваҳшӣ наздиктаранд. азбас ки яке аз маконҳои сукунати озодапаланг мавзеи Аличур мебошад, макони баргузории он ин минтақа қарор дода шуд. пайкари озодапаланг ки ҳунармандони ноҳияи Мурғоб тайёр намуданд кушода шуд. меҳмонон аз гӯшаи маҳсулоти ҳунармандии тоҷикону мардуми қирғизтабор ки дар ноҳияи Мурғоб аҳлона зиндагӣ мекунанд дида намуданд. ҳамаи маҳсулоти ба намоиш гузошта шуда аз ашёи хоми маҳаллӣ, аз пашми бузу гӯсфанду қотос истеҳсол гардида аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад. як гӯшаи намоишгоҳ ба ихтиёри рассомон ва устоҳои коркарди шох ва сангҳои ороишӣ дода шуда ҷолиби диққат буд. ба меҳмонон инчунин дигар санъати бозиҳо бо асп ва қудус ки хоси қирғизони Помири шарқӣ мебошад нишон дода шуданд. баъди намоиши дастовардҳои ҳунармандони ноҳияи Мурғоб ҷамомати тантанавӣ доир гардид. Тоҷикистон олами наботот ва ҳайвоноти бой дошта, ҳифзи онҳо яке аз масъалаҳои муҳими давлат дониста мешавад. Тоҷикистон яке аз кишварҳоест ки дар ҳифз намудани табиати ваҳшӣ гомҳои устувор гузошта истодааст. маскунони Помири шарқӣ зидди ҳар гуна қуруқшиканӣ буда, олами наботот ва ҳайвоноти нодири даштҳои баландкӯҳро зери ҳимоя доранд. олимони тоҷик барои омӯхтани доираи сукунати ҳайвоноти ваҳшӣ тадқиқотҳои муҳими илмӣ гузаронида истодаанд. бахши фарҳанги ноҳияи Мурғоб хотири ҷамъомадагонро бо рақсу сурудҳои тоҷикиву қирғизӣ шод намуданд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. хайр, саломат бошед.